салом мухлисони беҳтарини дунё. Мехоҳам ин видеоро аз рақсҳои Гризман сар кунам. бачаи мардак ба хиёлам пешакӣ медонистааст ки бар зидди ибиц дубл мекунад. Шӯхӣ мегузарем ба хабарҳо. хабаре ки имрӯз ҳамаро дар ҳайрат гузошт. Барселона мехоҳад дар трансфери зимистона ползашиники Тоттенхем Кристиан Эриксенро бихарад. Дастаи каталонӣ аллакай барои бозингари 27-солаи даниявӣ ҳамин моҳ дархост равон кард ба Мурғон. Хабар медиҳад Sky Sports. ба ғайр аз ин имрӯз маълум шуд ки Интер аллакай дар бораи гузариши Эриксен бо Тоттенхем маслиҳат кардааст 20 миллион евро ҷамъи бонусо. дар охири сезон бозингар метавонист агентӣ озод шавад. акнун дар ин ҷо савол ба миён меояд: барои мо Барселона Эриксен чӣ лозим аст? бале, ин хел футболбози уровни баландро бо нархи арзон харидан кори хуб аст, аммо барои мо Эриксен чӣ лозим аст вақте ки роҳбарият ҳамин хел плеймейкерро ба мисли Эриксен ба Бавария ба иҷора равон кард? бале, гап дар бораи Каутино меравад. боё ба тренери нав Кристиан лозим аст ё ин ки не? хубтараш роҳбарият дар трансфер қуш нашавад, ба тренери кадом бозингаре ки ба схемаш туғрӣ мегирад ҳамонро харанд. шумо чӣ фикр дорем бародарон? ҳатман фикри худро дар комментария нависед. пештара бозингари Барселона ва тими Бразилия Ривалдо меҳисобад ки ҳамлагари Уругвай ва ПСЖ Эдинсон Кавани метавонад Барселонаро пурқувват кунад, чӣ хеле ки медонед Суарес аз сабаби ҷарроҳӣ то охири сезона баромадан наметавонад. дар ҳолати Кавани бошад ӯ мехоҳад тарки ПСЖ кунад ва ин барои пурқувват кардани Барселона баъди ҷарроҳии Суарес беҳтарин мешуд, мегӯяд Ривалдо. ва бале бародарон, ман бо легенда розиам. дар сезони боқимонда аз ин да ҳамлагари хуб ёфта намешавад. Кавани чандин солҳо нишон медиҳад ки ӯ яке аз ҳамлагарони беҳтарин дар Аврупо мебошад. ӯ инро дар Парма, дар Наполи ва ПСЖ нишон дод. аз омадани Икарди дар ПСЖ ӯ имкони баромадан ба майдонро дар состави асосӣ аз даст дод ва намехоҳад ивазшавандаи Икарди бошад. Атлетико аз аввали трансфер мехоҳад бо ӯ шартнома бандад. ҳатто худ футболбоз ба роҳбарияти дастаи парижӣ гуфт ки ӯро ба Атлетико сар диҳанд, вале ҳамааш бенатиҷа. ПСЖ мехоҳад Эдинсонро то охири сезон дар даста нигоҳ дорад ва тобисон ҳамчун агенти озод ӯро сар диҳад. барои чӣ роҳбарияти ПСЖ ин қарорро баровард? барои он ки сезон дароз аст ва ПСЖ дар ҳамаи турнирҳо иштирок мекунад ва намехоҳад ин хел ҳамлагари уровни баландро дар байни сезон аз даст диҳад. шумо чӣ фикр доред дӯстон? оё мехоҳед ки Кавани ба Барса гузарад? дар боло овоз диҳед. ползашиники Наполи Фабиан Руиз метавонад карьерашро дар Барселона давом диҳад. ба футболбоз тренери нави дастаи каталонӣ Кике Сетен ҳавасманд аст ки ӯ пешакӣ бо бозингар дар Бетис кор карда буд. пешакӣ хабар буд ки ба ползашиники Испания Реал ҳавасманд аст. дар ин бора чӣ гуфта метавонам бародарон? ба хиёлам ӯро Кике Сетен бар ивази Ракитич мегирад ки бозингари хорватӣ агар дар ин трансфер не, то аниқ дар тобистон дастаро тарк мекунад. бо ҳурмати зиёд ба Ракитич айни ҳол ӯ ба Барселона рост намеояд ва ҳам ӯ дар формаи пешинааш қарор надорад. Ракитиче ки дар майдон худро ором ҳис мекард, ҳоло мо дар бозиҳо надида истодаем ва бале, вақте омадааст ки ӯ дастаро тарк кунад. Фабиан Руиз аз бозингароне мебошад ки тӯбро хуб идора мекунад ва дриблинги беҳтарин дорад. ба Кике Сетен нимҳимоятгароне лозим аст ки тӯбро дар хатти нимҳимоя идора карда тавонанд ва паси хуб дошта бошанд. ин философияи тренер аст. барои ҳамин агар Фабиан Барселонаро интихоб кунад, ман хурсанд мешудам. бо ҳамроҳии Де Йонг ва Артуро Мело дар оянда ӯ метавонист Барселонаро пеш барад. дӯстон, ба ҳамин тамом. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.